инҷо территорияи бозори меҳргон, камтар болотар худи бозор аст ва чихеле ки мебинед дар назди бино ҷои таваққуфи мошин бениҳоят зиёд мебошад. Лекин ин дом як плюси калон дорад. Дар таги дом таваққуфгоҳи зери заминӣ ҳаст ки бо ҳар моҳа пардохт шумо метавонед мошини худатонро дар соягӣ дар таги доми худ натарсида аз офтоб, чангу хок, барфу борон монед. Марҳамат дӯстони азиз, ду хонагаи фурӯшӣ дар доме ки техпаспорт дорад, 4 лифт аст бо таъмири зебову замонавӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмондаи шумо метиҳем. хона дар назди бозори меҳргон ҷойгир аст. аз ин тараф худи бозор ва ростакӣ калсивои пивзавод поён мефуроем маркази шаҳри Душанбе. хонаи фурӯшимон дар Мана ҳамид маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бино ва дари подъезд. инҷо даромадгоҳи бино. дар бино дӯстони азиз 4 лифт аст. дута аз ин тараф, дутаи дигар аз ин тараф. ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировка мефаҳмонем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ошхона. хотир расо мекунем ки барои коридор ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ қолин соҳиби хона харидагӣ аст, оварда мечаспонанд. ду хонага кардагӣ бо масоҳати умумии 56 метри квадратӣ дар панҷум ошшонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошшона иборат аст. хона нав баъд аз таъмир мебошад, оли ягон кас дар ин хона зиндаи кардагӣ нест. отоплениярам дорад. нархаш 810 000 сомонӣ. бе посредник фавран фурӯхта мешавад. албатта ки муомилаам дорад барои харидорҳои аниқ. дӯстони азиз, хотир расо мекунем ки дом тиҷаи канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.